дар ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи Спитамен оилаи Абдурахмоновҳо дар ташкили гармхона ва парвариши сабзавот таҷрибаи бой доранд. ба нақли Хайрулло Абдурахмонов, ӯ ҳамроҳи бародаронаш дар замини назди ҳавлияшон гармхона бунёд намуда, парвариши бодирингро ба роҳ монданд ва аз ин ҳисоб даромади хуб ба даст меоранд. ин оила дар солҳои аввал гармхонаро дар масоати 2 сотиқ таҷриба намуда, имрӯз майдони гармхона 15 сотиқро ташкил медиҳад. 4 сол пеш 2 сотиқ ба бунёд кардем, дуюм солаш ба 4 сотиқ кардем, аммо ҳар сол пӯшкада 15 сотиқ кардем. охираш ҳосилаш нақс мешад, даромад аст, меҳнат кунӣ мешад. ба президенти мамлакат, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мо хуб миннатдорем. давлати мо тинч осоишта ба ҳозир кор кардастем. истифодаи оқилонаи замини назди ҳавлигӣ имкон медиҳад, ки сокинон дар баробари даромади хуб ба даст овардан дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза саҳм гузоранд, ки ин омил боиси фаровониву арзонӣ мегардад. дар ноҳияи Спитамен бахусус ҷамоати деҳоти Истиқлол дастуру супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба истифодаи мақсадноки ҳар ваҷаб замин ва гирифтани 3-4 ҳосил аз як қитъа заминро сармашқи кори худ қарор доданд. бо мақсади баланд барошани фарҳанги истифодаи замин дар байни сокинон корҳои тарғиботӣ ба роҳ монда шуда, ба заминдорон оид ба талаботи қонунгузорӣ, уҳдадории заминистифодабарандагон ва моҳияти истифодаи оқилонаи замин маълумоти зарурӣ дода мешавад. зеро тибқи талаботи моддаи 21 кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон, заминистифодабарандагон уҳда доранд, ки заминро мувофиқи мақсад ва шартҳои муайяншуда истифода баранд, замини додашударо самаранок истифода намуда, аз технологияи барои ҳифзи табиат пешбинишудаи истеҳсолот истифода намуда, ба бад шудани вазъи экологии маҳал дар натиҷаи фаъолияти хоҷагидорӣ роҳ надиҳанд. сокинони ноҳияи Спитамен бо ҳисси баранди масъулият ва дарки моҳияти масъала заминҳои дар ихтиёрбударо оқилонаву самаранок истифода намуда, дар ғанӣ гардондани иқтисоди худ, фаровонии бозори истеъмолӣ ва афзун гардондани нишондиҳандаҳои соҳаи кишоварзӣ саҳм мегузоранд. гузориши Субҳиддини Шаҳобиддин, Аъзам Шарифӣ, Шоира Мубинзода барои барномаи иттилоъотии ахбор.